ассалому алайкум ба тамоми мухлисони футбол. Мо айни ҳол қарор дорем дар наздикии яке аз стадионҳои беҳтарини Великобритания, стадиони миллии Великобритания ки ба номи Вембли парк аст ва хостум тарзи мухлисон ҳангоме ки баъди футбол мераванд хостум барои шумо нишон битам. ва ин стадион яке аз стадионҳои миллии Великобритания мебошад ки ба номи Вембли стадиум. ва дар наздикии Вембли стадиум ки мана чӣ гунае ки мебинед мухлисо баргашта рафтестам ба хонаи худ ва хостам барои шумо боз нишон битам Вембли парк стейшн ва дар наздикиш бошад Вембли стадиум. ва ҳамчиза ба хотири бародароне ки мухлисони футбол ки тамошо мекунанд ҳама вақт барои шумо нишон метам бародарҷоно. ва ба як гуфтае ки ҳамин стадиони Вембли стадиум зиёда аз 90 000 мухлис мебарад ва ва бозиҳое ки байналмилалӣ мешавад ё ки беҳтарин футболҳои ҷаҳонӣ мешавад бисёрашон дар ан ҳамин Вембли стадиум мегзарад. агар шумо бо маълумоти пурратар дошта бошед метавонед боз маълумоти пурратар дар комментарӣ бинависед. барои дигар бародаро хубтар ва фаҳмотар мешавад ва ҳамин чиза барои шумо нишон додастам. азиза бошад тамоми инсонҳо, тамоми намедонам шахсоне ки видеоканал ё ки ютуб каналу тикток канал ё дигар намуди каналҳоро доранд аз ҳамин бари мо видео кардаистанд, аммо мутаассифона ман нишон дода наметавонам, чунки мумкин нест. ба ҳамин гуна мухлисон пас баъди футбол бармегардам ба хонаҳои худ. боз як бор дигар мегӯям ки имрӯз 16 ноябри соли 2024 соат тақрибан 21:27 ба вақти Лондон аст ва мо қарор дорем дар яке аз наздикиҳои стадиони Лондон. мана ҳамин гуна аст стадион Вембли. ва ҳаракат кунед дар ютуб канал, тикток канал, инстаграм канали Ориф влог дароен, яъне ки инҷода бо иншоалло худо хоҳад мо ҳаракат мекунем. агар шумо боз ягон нави видеоҳои нав хоҳед, боз барои шумо видео нав карда аз наздикии Вембли стадион ё ки аз дигар наздикии дигар стадионҳо барои шумо беҳтарин видеоҳо ва навҳо кунем партоем. аз сабабе ки ман дар футбол чандин сол мешавад ки дигар чӣ мегӯянд таъқиб накардаистам, надидаистам чӣ гуна футболҳо мегзаранд. аз ҳамин сабаб маълумоти пурра барои шумо дода наметавонам, аммо ҳаракат мекунем ки бо маълумотҳои пурратар битам. имрӯз камтар беморам шудагӣ ҳастем, ба ҳамин хотир гап задан камтар хуб нест, яъне ки овоз хуб нест. аз ҳамин сабаб бародар ва апаҷоно ина кадомое ки дар Англия қарор дорен Вембли парк стейшн, яъне ки стансияи Вембли парк биёен, ҳаме ки мефароен аз ҳамин ҷа рост ба таги ҳамин мост, ба таги ҳамин кӯпрук омада рӯ парои Вембли стадиум мешавен. худованд ҳаматона нигаҳбон. ассалому алайкум аз Лондон, аз наздикии Вембли стадиум.